шайхҳои араб аллакай Манчестер Сити ва Ньюкаслро харидорӣ карданд, вале ба назар чунин мерасад, ки онҳо мехоҳанд шумораи дастаҳояшонро зиёдтар гардонанд, яъне бештар мехоҳанд. Савол ҳамин ки барои чӣ? Чаро шайхҳои араб мехоҳанд дастаҳои англисиро харидорӣ кунанд? дӯстон, имрӯз дар плей-оффи Лигаи Қаҳрамонҳо Манчестер Сити ба меҳмонии Лейпциг рафта бозии аввалинашонро баргузор мекунанд. Ба фикри шумо то куҷо шогирдони Гвардиола имрӯз муваффақ мешаванд? Тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. сабаби якум ҳамин ки шайхҳои араб иқтидори харидории дастаҳоро доранд. ҳақиқат ҳамин аст ки иқтидори молиявияшон чунон бой аст ки чизе хоҳанд харидорӣ мекунанд. Ба он дилхо дастаи аврупоӣ низ шомил шудан метавонад. Ба серпулии худ нигоҳ накарда онҳо харҷ беҳуда намекунанд. Онҳо ҳамеша сармоягузориҳои фоидаовар мекунанд ва футболи аврупоӣ яке аз онҳо ба ҳисоб меравад. Бешубҳа футбол яке аз соҳаҳои фоидаовар аст. ҳар рӯз шумораи тамошобинони лигаҳои аврупоӣ зиёд мешаванд ва қадру қимати дастаҳо низ боло меравад. Натиҷаҳои соли 2019 нишон доданд, ки қимати дастаҳои аврупоӣ то 9% зиёд шудаанд. Ин ҷаҳиши калоне дар таърихи футбол ба ҳисоб меравад. Ҳамчунин дар 8 соли охир харҷи футболӣ дар умум 65% боло рафтааст. Рақамҳои боварнокарданӣ. Рақамҳое ки дилхо миллионерро ба худ ҷалб мекунад. Дар ин ҳолат чӣ шуд? Албатта ки шайхҳо пешсаф шуданд. онҳо ин рӯйдодро 2 сола пеш фаҳмида буданд ва сар карданд ба сармоягузориҳои калон. онҳо ба хулосае омаданд, ки диққат ба футбол бояд бештар дода шавад. Масалан, Шайх Мансур муваффақ шуд, ки Манчестер Ситиро соли 2008 бо маблағи $212 миллион харидорӣ кунад. ҳамин аст ки даста ҷон болои ҷон ва қаҳрамонӣ дар солҳои зиёд ба даст оварду имрӯз ба яке аз дастаҳои бузурги аврупоӣ табдил ёфт. вале касе боре фикр кардааст, ки ин соҳибмулкӣ ба худи шайх чӣ фоида овардааст? биёед инро гуфта мегузарем. соли 2021 дастаи Манчестер арзишаш якчанд маротиба зиёд шуда буд нисбат ба солҳои қаблӣ. ҷаҳиши баланд дар иқтисодиёти даста. нигаред, соли 2008 шайх дастаро $212 миллион харидорӣ кард ва соли 2021 бошад даста арзиш дошт $4 миллиард. Миллиард! ин сармоягузории беҳтарин ба ҳисоб меравад. Шайх Мансур сармояи дастаро фурӯхтан гирифт ва арзиши он беист боло мерафт. соли 2015 ӯ 13% сармояи дастаро ба ширкати хитоие ба маблағи $400 миллион фурӯхт. баъдан соли 2019 тақрибан 10% сармояро ба ширкати амрикоӣ ба фурӯш гузошт. дар ҳар ду ин фурӯшу тақрибан $1 миллиард фоида ба даст овардааст. барои сохтани даста ба стандарти имрӯза ӯ ҳамагӣ $1.8 миллиард харҷ кардааст. хулоса, агар ӯ хоҳад ки боз фоидае бештар ба даст орад, метавонад боз қисме аз сармояро ба фурӯш гузорад ва ҳамчунин ҳамаашро идора кунад. ин бешубҳа бизнеси олиҷаноб ба ҳисоб меравад. ҳамин хел Шайх Мансур бо диққат додан ба футбол ҳам соҳаро рушд дод ва ҳам фоидаи калон ба даст овард. ҳамчунин мо шоҳид шудем, ки Муҳаммад бин Салмон ин корро соли 2021 кард. ӯ соҳибмулки Ньюкасл гашт. ба назар чунин мерасад, ки дар ояндаи наздик ӯ ҳама фоидаи сармоягузориҳояшро ба даст меорад. ҳамчунин хабарҳо буданд, ки ду сарватманди дигари арабӣ омодаанд, ки дигар дастаҳои англисиро харидорӣ кунанд: Ливерпул ва Манчестер Юнайтед. албатта ба англисҳо ин чиз шояд писанд наоянд, вале барои мухлисон ин табъи дилашон аст, зеро медонанд, ки даста рушд хоҳад кард. аз ин доду гирифт ҳам фоида ба соҳибмулкон мешавад ва ҳам мухлисон бо дилпурӣ ба бозиҳо меоянд. сабаби дигари рӯй овардан ба футбол аз ҷониби соҳибмулкони арабӣ ин аст, ки онҳо омодагии баҳри ҳаёти баъди нефтӣ дида истодаанд. яъне онҳо ба ҷойҳое сармоягузорӣ мекунанд, ки бидуни нефт ҳам фоидаи калон ба буҷаи онҳо орад. ҳамин хел мо хуб фаҳмонидем, ки чӣ хел фоидаи калон сармоягузорӣ ба футбол меораду бозори он дар ҳоли рушд аст. ҳамчунин ҳамкорӣ бо дастаҳои футболӣ соҳаи туризм ва ҳавопаймои кишварҳои арабиро рушд медиҳад. масалан, Қатар бо ПСЖ шарики наздик аст. онҳо ҳамчунин бо Рома ва қаблан бо Барселона шарикӣ доштанд. Иттиҳод шарики Манчестер Сити аст ва Эмирет бошад дастаҳои Арсенал ва шоҳонаи Реалро сармоягузорӣ мекунанд, яъне дастаҳои бузурги аврупоӣ. ин ҳамкориҳо даромади бузурге ба ширкатҳои ҳавопаймоӣ меорад. Эмирет нархи ҳамкориашро бо Арсенал дар 10 солаи охир 3 маротиба зиёд кардааст. ин маънои онро дорад, ки фоида аз ин ҳам зиёдтар аст. ҳеҷ набошад номи ширкат дар сартосари дунё ошно мешавад ва муштариён албатта ки зиёд.
ин буд навори имрӯзаи мо оиди ҳамкориҳои ширкату сармоягузорони арабӣ бо дастаҳои футболии Аврупо. Агар навор писанд омада бошад, лайки худро дариғ надоред, обуна шавед ва пайгири мо бимонед. Хайр дӯстон.